Опел Караван, сол барориш 1996 гуфтӣ, 97 буда, бародаро. Яксола ҳуҷҷат, нархаш 30 000. Яксола ҳуҷҷат, газу бензин, як шаши мотор, дута электропакет дар пеш и даршам электропакет дорад. Қафош просой, механика, кондиционер дорад. 367 476. Люк надошта. Авака боло камтар ана яъне сака шукр ама. Газш, бародаро. Нархаш, нархша чанд карден, ака? 30 000. Бо савдо мешавад. 30 000 буда нархаш. Занг занед, бо савдо мешуда. Номеро телефонтона гап занед, ака. 15. 915. 10. 10. 39. 39. 40. 40.